салом алейкум мардуми шариф тоҷикистон, умедворам хуб ҳастен. аризаи барои Муҳаммад ТВ ва Беха ТВ хеле ки мо дар эфир дина нишон додем, як бор дига бидурен эфира тамошо кунем. қабулш кардам дӯстони азиз. Аз соати 10:20 дуромагим, соати 13:15 дар рӯи экран дидесен. Аризамонро қабул кардам. мардуми ғариби тоҷик. қимор дар Российской Федератсия запрете. хоҳиштон мекунам фарзандони модар. баъд нагӯем ки патентомон сӯхт. баъд нагӯем ки чӣ ба мо мерем Тоҷикистон, патент ҳама чӣ дорам. омаданда мара мегӯям ки 20-25 сол Россия омада наметонӣ. қимор дар Российской Федератсия запретай. дӯстон, Беха ТВ, Муҳаммад ТВ ҳозираша д главни мраз налоги давлата намеспорам. эҳтиромона хоҳиштон мекунам ҳамватанони азиз. ман дигар хаб намекунам, барое ки безор шудам. гиҷое мерай таҷик. ман ин лаънатиёро тозашон мекунам. омаден як давлати дига дӯст пеши бар. падар модаро фарзандотонро тарбия битен. қоношканӣ накунед. ай пишти 10-15 ҳазор 200-300 ҳазор дар азоб аст. хоҳиштон мекунам. як ҷоя шудан дар кор аст. мо бояд нагзорем ки фарқи надора кадом миллати боша, номи тоҷика хато нагирад. ҳадиден айдина чикоро кардесан? сарикал намефаҳманд чико кардесан. фикр кунем чӣ ба намеран Тоҷикистон накунанд, барои ки ай Тоҷикистон гирифтагиянд. литсензияшона гирифтагиянд машини кора. ами ҷомаагиянд, ами мо шуморо мардуми ғариби тоҷикӣ ки ба як зур зиндагимона пеш рафтестем, бурдестем бахши зиёд, ё моро сӯзан зада макидесан. ман ёра пишти панҷарашон мебарам дӯстони азиз. ё 100 миллион рубл бояд налог биспорам. чӣ хеле ки ман кор кардам, пешниҳод кардам. мардам хоҳиштон мекунам, қонуншиканӣ накунед. ай пишти шумо мардуме ки саршон хамаи кӯшиш кардесан ин мина бевазано ки бираванд як хонага бихаран ақаллан. ой барои ё ман як ҷои да ёра супурдагием ки бовар кунед 2 соат зиёд фақат мо гап задем. ишон додам. ҳама чизошон ишиша нигоҳ мекунам. ман ёра то охири мора ҳамаша дафшон мекунам. ман кӯшиш мекунам имина Беха ТВ ва Муҳаммад ТВ бояд пишти панҷара бояд бираванд. бояд. баъд мо насиб боша баъд адлшона мегӯм насиб ба ин корошон ё ҷавоб метаҳанд. ба ман медонем ёра чишон роӣ кунам. мардуми ғариби тоҷик. дар охири гапон чӣ гуфтанем? алҳамдулиллаҳ мо шумо мусулмонем. қимор ҳаром аст. аз худо битарсем. имрӯз як ҳамкурси ман дунё гузашт ки 2 рӯз пеш ман қаш алоқа будам. фикри уҷаран кардан дар кор аст. дар моҳи шарифи рамазон нигоҳ кунед як ҳароми дигар нанавис мегум вообще нанавис гуфтаи содом. дар хонаи худо ман мебурам ёра кофиршо мегум бисёриёт мегӯянд исоқ фаюб ту чӣ ба як каса кофир мегӯяд. дар хонаи худо дар даҳани як мусулмони дигар фанон мекунад. дар моҳи шарифи рамазон эфир мезгаронанд. дар моҳи шарифи рамазон ё кофир нестанд. фикр кунед. ман то охирам мерам. Муҳаммад ТВ зиқ наша. ман чораи тира бибинам, одамое ки тира дастгирӣ кардагиям, ман прамой открытие письмо менависам генералда. ман бояд рӯзай ман дар 2-3 стакан кофе дар кора ки ман генералро ҳурмат мекунам. хушвақ навиштан дар кора. хая ягом адел мебуд, дасти чап қад менависам, рӯй мекардам. ман ҳурмат мекунам вазирора генералро. як ҷаҳон ташаккур.
ҳамватанони азиз, то дидор, эҳтиёт кунед.